салому алайкум акаҷон. Не мо мошина буд кардем ака, занг задагиан чӣ мақсад гуфтагиан анамана кажди моҳ занг мезанем, связ мекунем через одаму. худашон занг мезанам, мегӯян ки баъди 1 моҳ бурда метем, баъди 3 моҳ бурда метем. баъд амикара одамо авора кайса баъди эфир вообще занг назадан дига. то ҳамин ҷоқа ҳамин видеоро аз ютуб удалит кардем ака. мо толка что аз телефон снимат кардем видеоро через телефон. доказательствомо ҳамин ака. просто одамо авора кара. ҳамин бародарое ки тамошо доранд нози дар ҳамин ҷа айни ҳол 4000 одам тамошо дорад. чӣ гуфтани ҳамин 4000 одам ака? ниме овозат меяд ка ниме овозат намеяд. зинда боши ака, зинда боши. саломат боши акаҷон. занги моро шидат кун. я боргам буракшара кия оптима. саломат боши. мардуми исфара ра киҷо гуфт? санатория зумрад. кия оптима. короче, да эфир 4000 одамай агар